Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен, дар комментария хонаҳои моро баҳогузорӣ кунен дӯстон. Дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунен, нашод реклама ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, назди масҷиди Ҷумъа, дар наздики мактаби 124 дӯстон. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. аз тарафи роҳ ду роҳ дорад дӯстон. ин тарафи дарвозаи калонаш, аз тарафи дарбича аз у параи кӯча ҳам роҳ аст. ҳозир мо аз дарвозаи главни медароем. то охири видеоро тамошо кунед дӯстон. хонаро метавонед ки опши харен полностью дӯстон, ё ки пачастам ба 3 тақсимам фурӯхта мешавад дӯстон. 15 сотиқ замин, 200 квадрат, обши 5 дар хона, септик, оби шаҳрӣ ҳам ҳаст дӯстон, скваж дорад, скважи 25 метра турба, свети сефаза. ана ҳамин плашадкаи калон. бинои асосӣ ана ҳамин аст дӯстон. 3 бино аст, якто дар инҷо бо дар онҷо. хоб дӯстон, ҳозир аввалан медароем ба бинои асосӣ. хонаҳо ба чизу чорааш фурӯхта мешавад. ростаки медароем як хол, кондитсионер, як тапчаи дигар дар инҷо. дар инҷо бошад якум хона, полҳояш ламинат, ято кондитсионер, дуту триза аст бари ҳавлӣ. аз ин тараф ҳам дӯстон мебинем плашадкаи калон аст, дарбича дорад. дуюм хона, хонаҳои калон. ин сеюмги хона аст дӯстон. метавонед дар инҷо кухни кунед дӯстон. аммо кухни берунарам ҳаст, зимнирам. аммо ба ҳисоби хона аст дӯстон. полҳояш ламинат. аз тарафи дасти рост зал меҳмонхона мешавад дӯстон. ин ростаки меҳмонхона аст. кондитсионер, дуту триза аст бари бино. квадрат 200 аст гуфтем дӯстон. обши ҳамаша примерно мо гуфтесем 200 квадрат аст дӯстон, аммо зиёд асту кам не. хоб дар инҷо як ҷои кишти коркунӣ, гул, дарахтҳои мевадиҳанда дар инҷо бошад, арча. ана ҳамун дарбичае гуфтем дӯстон, аз ин тараф роҳ аст. дар бино як падвали дигар ҳаст дӯстон. ана ҳамун тризое ки аст пеш ба наворӣ гирифтем дӯстон, аз даруни хона ана ҳаминҷа як дарбичаи дигар аз ин тараф
аз ин бари кӯча. дар ин пишти бино як ҳоҷатхонаи дигар аст дӯстон. инҷо бошад дутои дигар хона времянка, метавонед ки мақсад чапа кунед, аммо ба ҷои гардеробам ҳаст. ягон ҷои гардероб, ягон чиз дигар на ҳолатуш. инҷо бошад як бочкаи дигар мондаги дӯстон. инҷо ҳавли кишту коркунӣ, дарахтҳо. дар ин биноаш дӯстон як хона ва кухня. то кондитсионер, телевизор. дар инҷо бошад санузел, душевой, термикс. инҷош бошад ҳоҷатхона дӯстон. инҷо дедонхона. онҷо бошад дӯстон ҷои ҳезум. хонаро гуфтем ки ба се тақсимам мефурӯшанд дӯстон. нигоҳ кунед ба се тақсим чӣ хел мешавад. ана ҳамин биное ки дидем, аз ана ҳамин ҷо ба симент ростаки ана минтақати дӯстон рост маҳкам мешавад. дарвоза аз ин тараф як хона алоҳида мешавад дӯстон. дуюмги хона аз ана ҳамин ҷо ростаки якто аз ин ҷо дар мешавад, ё ки аз ин ҷо дарвоза. сеюмгиаш бошад дӯстон ростаки аз ин ҷо то охир ва дарвозаи калон. се плашадкаи калон мешавад дӯстон. ҳар се ки тақсим мекунем дӯстон ба биноҳош, мақсад хона бардоштагиан, ба ҳамун биноҳош мефурӯшанд. маълумоти пурра соҳиби мулк медиҳад дӯстон. мо як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, мактаби 124, назди масҷиди ҷумъахонӣ. 15 сотиқ замин аз шоҳроҳи калон гранзавод дӯстон то даҳани анами дарвоза 1 километр роҳ аст дӯстон. 200 квадрат, обши 5 дар хона, септик, об, свет шаҳрӣ, плюс скважам дорад дӯстон, свет сефаза. нархи ин хона $100,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 37 08 29 29. як номер дигар ватсап дӯстон 908 77 24 04. дар ана ҳамин номер ватсап ҳаст. метавонед дар ватсап соҳиби мулк муроҷиат кунед дӯстон. маълумоти пурраро соҳиби мулк медиҳад. нашод тақсимот ки нашод ягон чиз дигар дӯстон, соҳиби мулк маълумоти пурраро медиҳад. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон.